бахшида ба эълон шудани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳринав намоиши ҳунарҳои мардумӣ доир гардид. бояд гуфт ки бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав моҳияи як маротиба дар ҷамоатҳои деҳот озмуни ҳунарҳои мардумӣ гузаронида мешавад. аз дидани ҳунарҳои мардумии сокинони ин гӯшаи кишвар диққати бинандаро зуд ба худ ҷалб менамояд. бояд гуфт ки сокинони ноҳия эълон шудани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро ғамхориҳои навбатии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон дар ҳаққи ҳунармандон меҳисобанд. дар тобеи ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳринав ҳунарҳои мардумӣ ба мисоли чӯбтарошӣ, чакандӯзӣ, кулолгарию пайкарасозӣ, рассомию наққошӣ, заргарию оҳангарӣ, дуретгарию гулдӯзӣ анъанавӣ мебошад. ҳамаи ин ҳунарҳо аз насл ба насл то имрӯз идома дорад, мегӯянд ҳангоми суҳбат ҳунармандони ин гӯшаи кишвар. чӣ тавре ки пешвои миллат дар соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуда буд. дар ҷамоати деҳоти истиқлол мо чорабинии рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро ташкил намудем. дар ҷамоати деҳоти истиқлол ҳар деҳа омада дар ҳунарҳои худро нишон доданд. масалан дузандагӣ, пухтаниҳо, қироқбофӣ, сабадбофӣ ва ғайра ҳунарҳои худро намоиш доданд. ҳамчунин дар ин чорабинӣ сокинони ҷамоати деҳоти истиқлол ҳунарҳои табақтарошӣ, созтарошӣ, намадбофӣ, дуғкашӣ, хӯрокҳои миллӣ, нонпазӣ ва ғайраҳоро ба маърази тамошо гузошта буданд. бояд гуфт ки озмун дар ду давра гузаронида мешавад. даври аввал дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ғолибон ба даври дуюм пешниҳод мегарданд. аъзои ҳакамонро мутахассисони варзида, собиқадорон, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардида ба иштирокчиёни озмун аз рӯи меъёрҳои муқаррар карда баҳогузорӣ менамоянд. озмун дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи шаҳринав идома дорад. гузориши Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз ноҳияи шаҳринав барои барномаи иттилоъотии Навид.